ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумост барномаи иттилоотии ахбор мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Савсан Ғайнурзода. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 24 августи соли равон дар доираи сафари кории худ ба вилояти Суғд дар мусобиқаи футбол байни Наврасон барои дарёфти ҷоми президент ки дар шаҳри Хуҷанд баргузор гардид, иштирок намуда ба ғолибон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуданд. Хабарнигорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд. 24 август дар шаҳри Гулистон асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маросими анҷоми мусобиқаи футбол байни дастаҳои Наврасони вилояти Суғд барои дарёфти ҷоми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок карданд. дар даври ниҳоӣ тимҳои Наврасони Спартаки шаҳри Хуҷанд ва Ёваи ноҳӣ Бобоҷон Ғафуров байни ҳам қуввозмоӣ намуданд. Мусобиқаи даври ниҳоӣ хеле шавқовару бо кӯшишҳои ду даста барои ба даст овардани ғалаба ҷараён гирифт. чусту чолокӣ, риояи усулу техникаи бозӣ, маҳорати Наврасон шаҳодати он аст ки футболбозони Наврас бо истифода аз шароитҳои фароҳамовардаи Федератсияи футболи Тоҷикистон нозукиҳои ин намуди варзиши маъмулу ҷаҳониро аз худ менамоянд. ёдовар мешавем ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд солҳои охир дастаҳои футболи Наврасон зиёд мешаванд. барои ҷалбу фарогирии ҳарчи бештари кӯдакони Наврасон ва ҷавонон ба маҳфилу клубҳои футбол, машқу мусобиқаҳо, тадбирҳо дар доираи барномаи рушди футбол барои солҳои 2012-2016 мусоидат менамояд ки бо ташаббуси бевоситаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қабул гардидааст. дар мусобиқаи футболи Наврасон ки таи 5 рӯз дар варзишгоҳи осоишгоҳи Баҳористон баргузор гардиданд, 5 даста ширкат варзиданд. дар қуввозмоиҳо футболбози Наврас Анӯшервони Рустам аз худ маҳорати хоса нишон дода ба дарвозаи ҳарифон дар 4 бозӣ 14 тӯб ворид намуд ва нишонзани беҳтарини чемпионат дониста шуд. футболбози Наврас Муҳаммадзоир Наврӯзода бошад 13 гол зада боиси пазироии мухлисон гардид. қуввозмоии даври ниҳоӣ бо ғалабаи дастаи Спартаки шаҳри Хуҷанд анҷом ёфт. дастаи Ёваи ноҳии Бобоҷон Ғафуров ҷои дуюм ва ҷои ифтихории сеюмро футболбозони дастаи дӯстӣ сазовор гардиданд. ёдовар мешавем ки сафари кории президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 20 то 25 августи соли равон дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Гулистон, Бостон, Кӯҳистони Мастчоҳ, Зафаробод, Диваштич ва Ҷабор Расулов сурат гирифт. субҳи имрӯз пас аз анҷоми сафари бобарори корӣ, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз шаҳри Хуҷанд ба пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе баргаштанд. гузориши ҳамкоронамон. 25 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз анҷоми сафари бобарори корӣ аз шаҳри Хуҷанд ба пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе баргаштанд. сафари кории президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 20 то 25 август дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Гулистон, Бӯстон, Кӯҳистони Мастчоҳ, Зафаробод, Деваштич ва Ҷабор Расулов идома ёфта, дар доираи он сарвари давлат бо ҷараёни корҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Тоҷикистон шинос шуда, бо роҳбарону фаъолон, аҳли зиё ва сокинони вилоят суҳбатҳои самимию созанда доир карданд. дар доираи ин сафар президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иншооти таъиноти гуногун аз ҷумла марказҳои саломатӣ, мактабу кӯдакистон, корхонаҳои саноатии истеҳсолӣ, парчаму нишон, биноҳои маъмурии Бонки давлатии Тоҷикистон Амонатбонк, шуъбаи корҳои дохилӣ, амният, адлия, суд, нозироти андоз, роҳи мошингард, хати оби нӯшокӣ, боғи фарҳангӣ, қасри фарҳанг, зеристгоҳи барқии Тимурмаликро ифтитоҳ карда ба корҳои таҷдиди нерӯгоҳи барқии обии Қайроқум оғоз бахшиданд. ҳамчунин сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар хоҷагиҳои вилоят бо нашунамои пахта, картошка ва рушди боғу токпарварӣ шинос шуданд. дар намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ва иди харбуза, ангур ва оши палав дастовардҳои меҳнаткашонро тамошо намуданд. дар ин сафар низ пешвои миллат бо хислатҳои ҳамидаи инсондӯстӣ
و در دایره سیاست اجتماعی به 300 نفر یتیم کل ولایت سوخت تحفه‌های ارزنده تقدیم کردند. باید گفت که همه این تدبیرها به خاطر رشد و پیشرفت ساحه‌های اقتصاد ملی و بهداشت زندگی مردم روانه گردیده است. مورد ذکر است که بعد افتتاح کارخانه‌های صنعتی که محصولاتشان عوض کننده واردات میباشد، صدها جای کاری تأسیس یافت. این هم یکی از هدفهای اساسی با شغل فرا گرفتن اهالی، کاهش دادن شماره مهاجران مهنتی میباشد. ساکنان مهنت‌دوست ولایت سوخت برای همه تلاش‌ها و تدبیرهای سازنده به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اظهار سپاس و منتداری کرده در فرودگاه بین المللی خوجند پیشوای معظم ملت را گرم و صمیمی و با شکوه خاصه گسیل کردند. идомаи ахбор амалисозии тадбирҳои зарурӣ ҷиҳати таъмини амнияти озуқаворӣ имрӯз дар шаҳри душанбе идикаду баргузор гардид. дар ин рӯз кишоварзони шаҳру ноҳияҳои мамлакат беҳтарин дастранҷи хешро пешниҳоди сокинон ва меҳмонони пойтахт намуданд. аз идикаду дар шаҳри душанбе хабарнигорони мо гузориш омода намуданд. иди каду соли чорум аст ки бо мақсади ғанӣ гардонидани дастурхони сокинон ва таъмини амнияти озуқаворӣ баргузор карда мешавад. имрӯз дар шаҳри душанбе иди каду бори дигар хоҷагидорону кишоварзони мамлакатро ба ҳам овард. имрӯз кишоварзони ҷумҳурӣ дар маркази ҷумҳурии шаҳри душанбе озмуни иди кадуро таҷлил карда истоданд ки кишоварзони ноҳияи мир саид али ҳамадонӣ низ дар ин озмун бо дастовизҳои калон омаданд. кишоварзони ноҳияи мир саид али ҳамадонӣ соли ҷорӣ дар майдони 13388 гектар кишти зироатҳои кишоварзӣ гузаронданд ки аз он 667 гектар сабзавотҳо ва аз ҷумла 42 гектар кадуро дар бар мегирад. имрӯз мо кадуе ки дар озмун пешниҳод кардем 22,5 килограммро ташкил медиҳад. ҷиҳати таъмини сокинон бо маҳсулоти кишоварзии истеҳсоли худӣ ки аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад, аз замони соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии тоҷикистон тадбирҳои зарурӣ амалӣ гардонида шуда, таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз ҳадафҳои стратегӣ дониста шуд. дар сиёсати аграрии ҷумҳурии тоҷикистон таъмин кардани талаффузи аҳолӣ бо маводи хӯрока ин яке аз вазифаҳои асосӣ ба ҳисоб меравад ва дар қатори он зироатҳое ки парвариш карда мешавад аз он ғизоӣ ба монанди агар ҳар тоза истеъмол шаванда ё ки дар пухта ё коркардшуда бошад, дар байни онҳо зироатҳои кадугӣ ки ба он кадуи истеъмолӣ аз он ҷумла маҳсуб аст мавқеъ хос дорад. каду як зироати ҳаст ки ҳам дар заминҳои обӣ ҳам дар заминҳои лармӣ ҳосили ниҳоят хуб мешавад. сол ба сол васеъ шудани майдони кишти каду ва ба аҳолӣ пешкаш кардани маҳсулот ва истеъмоли он дар давраҳои тобистон, тирамо, зимистон ва то аввали баҳор хеле ва хеле зарур аст ин аз як тараф. чун маводи истеъмолӣ аз тарафи дигар дар таркиби каду миқдори зиёди витаминҳо, намакҳои минералӣ ва дигар моддаҳое ҳастанд ки онҳо метавонанд талаботи организмро ба пуррагӣ таъмин карда тавонанд. дар соли 2018 масоҳати умумии кишти каду дар ҷумҳурии тоҷикистон 1384 гектарро ташкил медод. дар соли 2019 бошад ин нишон дод ба 1562 гектар расонида шуд. ташаббусҳои ҷумҳурии тоҷикистонро дар самти таъмини сокинон бо маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷиҳати экологӣ тоза дар баробари сокинон намояндагони ташкилотҳои ҷаҳонӣ омӯзанда арзёбӣ мекунанд. Я хочу прежде всего поблагодарить. аввалан мехоҳам ба ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои баргузории ин чорабинӣ изҳори сипос намоям. каду яке аз маҳсулоти асосии ғизоӣ дар кишварҳои осиёи марказӣ ва ҷаҳон ба ҳисоб меравад. ҳамзамон рӯз то рӯз талаботи сокинони кишварҳои ҷаҳон ба каду зиёд гашта истодааст. вобаста ба ин кишоварзонро мебояд ки барои рушди соҳа ва зиёд кардани масоҳати кишти каду талош намоянд. мо низ намояндагони созмони милали муттаҳид ташаббусҳои ҷониби тоҷикистонро барои таъмини амнияти озуқаворӣ пуштибонӣ мекунем ва барои ноил гаштан ба ин ҳадафи созгор аз тамоми имкониятҳо истифода хоҳем кард. баргузории иди каду метавонад дар ҳавасмандии кишоварзон, омӯзиши таҷрибаи якдигар ва таъмини рушди бештари соҳа имкон фароҳам намояд. дар иди каду 2019 дар баробари сокинони мамлакат сайёҳону меҳмонони хориҷ низ иштирок намуданд. ҳамчунин дар ин рӯз хӯрокҳои гуногуни аз каду омодашуда ва шеру суруд пешниҳоди иштирокчиён гардонида шуд.
ضمن چورابینی سطح بلند نمایندگان دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از دستگیری دائمی حکومت مملکت یادآور شده رشد سوحه را برای تامین امنیت عضوقواری مهم ارزیابی کردند. در این روز آزمون بهترین خواجگی کدوپرور، ارستن بهترین دسترخوان و آماده کنی طعام‌ها از کدوی کلانترین جنبست و بهترین ها با تحفه‌ها سرفراز گردانیده شدند. табиати дилфиреби мамлакат дорои садҳо навъу намуди гиёҳҳои шифобахш аст ки солҳои охир аз онҳо дар тайёр кардани маводи доруворӣ ба таври васеъ истифода мебаранд. дар шароити феълӣ усули гиёҳдармонӣ дар муассисаҳои тандурустӣ низ равнақу ривоҷ ёфта дар ин самт бахшҳои алоҳида фаъолияти босамар доранд. табобат бо усули гиёҳдармонӣ дар муассисаҳои тандурустӣ ва осоишгоҳҳо баъд аз таъсиси корхонаҳои нави муҷаҳҳаз бо технологияи муосир ва ташкили гӯшаву шӯъбаҳои алоҳида дар беморхонаҳо беш аз ҳар вақти дигар густариш ёфт. коркарди гиёҳҳои шифобахшро наздик ба 35 корхонаи истеҳсолӣ ба роҳ монда, аз онҳо бештар аз 240 номгӯи маводи доруворӣ ва молҳои тиббӣ омода менамоянд. танҳо дар 15 корхона коркард ва бастабандии гиёҳҳои шифобахш сурат мегирад. гиёҳдармонӣ дар баробари ташхису табобат бо истифодаи дастгоҳҳои муосири тиббӣ дар муассисаҳои тандурустӣ дар ҳоли рушд қарор дошта, бо истифода аз манбаъу захираҳои бои табиии мамлакат табобати беморон тавассути даҳон навъу намуди гиёҳҳои шифобахш дар сатҳи зарурӣ ҷараён дорад. маҷмӯаи истиқлол яке аз калонтарин муассисаҳои тандурустиест ки дорои бахши гиёҳдармонӣ буда дар ҳама шӯъбаҳои он ин усули табобат ба таври васеъ ба роҳ монда шудааст. дар ин шӯъбаи гиёҳдармонӣ мо тамоми гиёҳҳои шифобахши ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъ оварда шуданд. аз ин мутахассисони мо ҳар субҳ гиёҳҳоро ба он бемороне ки табибони мо тавсия додаанд аз амон тайёр намуда ба он беморҳо ба таври моеъ тақсим карда мешаванд. инчунин аз гиёҳҳои мо на танҳо беморон, инчунин айёдаткунандагон ва он шахсоне ки аз муассисаи мо гузашт мекунанд фароғ истифода мебаранд. бояд қайд кард ки дар худи муассисаи мо гурӯҳи сайёҳии истиқлол ташкил карда шудааст ки дар мавсими ҷамъоварии ин гиёҳҳои шифобахши Тоҷикистон ба ҳар як гӯшаҳо манзараҳое ки ҳамин гиёҳҳо месабзанд ё ки мерӯянд сафар намуда бо ҳамроҳи мутахассис мо рафта он гиёҳҳоро ҷамъоварӣ карда оварда дар худи ҳамин шӯъба коркард карда ва дар истифодаи дар беморон ва айёдаткунандагон фароғ истифода мебарем. баъд аз ҷамъоварии номгӯи васеъ гиёҳҳои шифобахш дар шароити мусоид нигаҳдорӣ шуда тибқи тавсия ва маслиҳати мутахассисон аз он нӯшобаҳо омода карда мешавад ки ба бемориҳои дил, асаб, меъдаи рӯда, урологӣ ва қанд фоидабахш аст. бемороне ки дар таваллудхонаи мо омада табобат мегиранд оид ба безурётӣ ё ин ки ягон газаки бачадон доранд, бисёртар бо гиёҳҳо онҳоро табобат мекунем. 63 намуди номгӯи гиёҳҳо дар ин шӯъбачаи гиёҳдармоние ки дар қисми ташхисгоҳи маҷмӯаи тандурустии истиқлол ҷойгир аст, аз ин шӯъбаи гиёҳдармонӣ ба пуррагӣ истифода мебарам. ҷорӣ намудани гиёҳдармонӣ дар муассисаҳои тандурустӣ имкон фароҳам овард ки дар баробари истифодаи босамар ва коркарди гиёҳҳои шифобахши кишвар инчунин бо роҳи қулаю безарар ва осон беморон саломатии хешро барқарор намоянд. ҷамъоварӣ ва коркарди гиёҳҳои шифобахш ва аз онҳо омода кардани доруворӣ дар мамлакат солҳои охир рӯ ба инкишоф ниҳода таъминоти муассисаҳои тандурустӣ маҳз бо ин номгӯи маводи табобатӣ аз корхонаҳои ватанӣ сурат мегирад. маҳмадалӣ Сафар, Баҳодур Қурбон барои барномаи ахбор. аз 1600 бемории ирсӣ 50% онро муҳаққиқон ва табибон ба нигоҳи хештаборӣ мансуб медонанд. яъне бемории генетикӣ бемории наслӣ буда дар ҳолати издивоҷи хонаводагӣ метавонад боиси таваллуди тифли носолим гардад. тафсилоти бештари мавзӯъ дар гузориши Абдулҳамиди Назир. ояндаи ҳар як давлату миллат аз ҷавонони худогоҳу ватандӯсти он вобастагӣ дорад. аз ин рӯ ҳар як ҷавонро зарур аст ки ҳангоми издивоҷ ба хатогӣ роҳ надиҳад ва аз никоҳи хешутабории наздик худдорӣ кунад. зеро ҳангоме ки домоду арӯс пайванди наздикии хешутаборӣ доранд боиси таваллуди кӯдакони носолим мегардад. олимон исбот намуданд ки қариб 1600 намуди бемориҳои ирсӣ мавҷуданд ва ин ҳангоми никоҳи хешутаборӣ ки аз генҳо
از طرف پدر و مادر به فرزند قریب 50% داده می شوند. این صف این بیماری ها خیلی زیاد شده، باعث به دنیا آمدن کودکان معیوب می گردد. خودداری نمودن از ازدواج خویش و تباری نزدیک جهت کاهش یافتن به دنیا آمدن کودکان ناسالم باعث خواهد شد. نکاح خویش و تباری که اساساً کودکان معیوب به دنیا می آیند باعث پیدا شدن بیماری های مادرزاد. اساساً این بیماری های سری، دیوانگی، شلی، گونگی، کری، بیماری های سیستم عصبی حرکت، بیماری داون می باشد. تحلیل های آماری نشان می دهد که همساله قریب 200 نفر کودکان با نقص مادرزادی دل به دنیا می آیند که نصف زیادی آنها از نکاح خویش و تباری نزدیک به دنیا آمدند و گرفتار این بیماری می باشند. کارشناسان میگویند در بیشتر موارد با عیب والدین چنین ازدواج خویش و تباری نزدیک صورت میگیرد که عاقبت کودکان نقص مادرزادی دل به دنیا می آید. برای جراحی آنها والدین جوان مبلغ زیاد صرف می نمایند. پس کلانساران را ضرور است که برای انتخاب عائله فرزندان خود که در بیشتری وقت به خاطر مال و ملک شده حیات شیرین آنها را تلخ می‌گردانند و نبیرگان خود را کنج بیمارخانه و مؤسسه های اجتماعی می‌کنند اندیشه نمایند. پیش از آن که از این نکاح خویش و تباری به عائله برپا نمایند بگذار فکر نمایند، چون که هر یک شخص، هر یک عائله میخواهد که پس از عائله را بنیاد نمودن طفل سالم را به دنیا بیارد و اگر که فکر کرده ما عائله را برپا نماییم و البته طفل سالم را به دنیا میبیاریم. برای ماندن معاینه پیش از نکاح تا اندازه به کاهش یافتن نکاح خویش و تباری نزدیک باعث گردیده باشد هم، ولی تا هنوز در بعضی شهر و ناحیه‌های مملکت ازدواج خویش و تباری نزدیک به چشم میرسد. از این رو مسئولین مربوطه را ضرور است که کارهای فهماندهی را جانب نمایند و در مجموع هر فرد جامعه برای بنیاد عائله سالم و صحتی عامه باید بی‌طرف نباشند. جوانان باشند هنگام انتخاب همسر خود تمام پهلوهای آن را باید به نظر گیرند و به خاطر منفیت چیزی و یا کسی زندگی شیرین خود را پشت بیمارخانه ها سپری نکنند. عبدالحمید نظیر، مهروزی جمعه، مقصد اخبار. موضوع دیگر در کارخانه‌های صنعتی شهر و ناحیه‌های ولایت خطلون برای تامین خوانندگان با سر و لباس مکتبی دوخت لباس مکتبی به راه مانده شده است. گزارش همکارانمان از فعالیت کارخانه‌های صنعتی ناحیه کشانیان. تشکیلات جمعیتی نجیبه از شمار کارگاه‌های دوزندگی در ناحیه کشانیان است که برای مؤسسه‌های تعلیمی حدود ناحیه لباس‌های یگانه توصیوی استحصال می‌کند. طور مؤسس شرکت استحصالی توزگل صمد و اظهار داشت آنها نخست با نظرداشت رشد بخشیدن هنرهای مردمی فعالیت کارگاه را ابتدا بخشیده بودند. کنون 2 سال بعد لباس‌های یگانه مکتبی آماده می‌کنند. طور اطلاع دادند در کارخانه‌های دوزندگی ناحیه کشانیان برای دوخت قریب 30,000 عدد سر و لباس یگانه شرطنامه‌ها بسته شده استحصال آن در داخل ناحیه پر راه‌اندازی شده است. امروز در ناحیه کشانیان 4 عدد کارگاه دوزندگی فعالیت می‌نماید که کارگاه دوزندگی فعالیتشان از دوخت لباس مکتبی عبارت میباشد. امروز با شعبه معارف ناحیه با 27,000 لباس مکتبی شرطنامه به امضا رساندیم. کوشش می‌نماییم که تا ماه آگوست شرطنامه به امضا رساندن را اجرا نماییم. کارگاه‌های دوزندگی ناحیه کشانیان به طور منتظم فعالیت کرده عزم دارند که تا 15 آگوست سال روان برای تحصیل سال آینده شاگردان را پر با لباس مکتبی تامین کنند. کارگاه‌های دوزندگی بعد از دستور و سفارش‌های در پیام ارائه نموده سرور دولت تاجیکستان بنیاد گردیده با استحصال محصولات خودی قناعت بودجه ناحیه را تامین خواهند کرد. بانوان ناحیه کشانیان با شرکت آزمون‌ها برای صاحب شدن به گرانت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان غالب چنین همایش‌ها گردیده. اکنون با استفاده از چنین هوسمندی‌ها استحصالات را هرچی بیشتر نفوذ می‌بخشند. آنها با نمونه هنرهای دستی در 12 مملکت دنیا جمهوری تاجیکستان را معرفی کردند. طبق دستور مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه کشانیان بخش معارف و اداره سرمایه‌گذاری و اموال ناحیه از حاضر برای آینده تحصیلات کوشش می‌کنند که لباس‌های توصیوی را دسترسی خوانندگان کنند. واقعا هم دوخت لباس‌های مکتبی در کارخانه‌های خودی اهمیت کلان دارد. اول اینکه صدها نفر ساکنان محل در چنین کارگاه‌های استحصالی صاحب جای کار دائمی گردیده به والدین و خوانندگان و آموزگاران مؤسسه‌های تعلیمی سبکی می‌آورد.
омӯзгорони ноҳияи кӯшониён дар интихоби чунин либосҳои тавсиявӣ ва сифатнокии матоъ қаноатманданд. аллакай қариб 40% мактабҳои ноҳияи кӯшониён барои дастрасии либосҳои ягона ба коргоҳҳои дузандагӣ шаҳрномаҳо бастанд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон бештар аз 30 адад коргоҳҳои духти либосҳои мактабӣ фаъолият мекунад. дар аксар маврид волидайну толибилмон аз шакли духту сифати либосҳо қаноатмандӣ мекунанд. имконияти хуб барои тоҷирону соҳибкорон муҳайёст. воқеан ҳам ширкатҳои саноатӣ ва корхонаҳои дузандагӣ барои бозоргиру рақобатпазир будани молашон бояд қабл аз ҳама ба сифати матоъ ва таҳияи либос таваҷҷӯҳ зоҳир кунанд. танҳо дар чунин сурат метавон ҳам ба иқтисоди хеш рушд бахшид ва ҳам розигии падару модаронро дар истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ ба даст овард. бинандаҳои азизу гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон идома дорад. бо мо бошед.